ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй кардан, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат метавонед ки сурат маълумотро дар WhatsApp экранда рӯй кунед. Мо дар видеои оянда ҳамин хел рекламада мемонем. Агар ки чизе ки барои фурӯшӣ дошта бошад, рӯй кунед, рекламада мемонем. ва дӯстони азиз, аз куҷо имрӯз хона қабул кардем, аз куҷо рӯй кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. Хуб, хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд аз территорияи ноҳияи Вахш, аз территорияи шаҳри Бухтар, аз территорияи шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, шаҳри Душанбе, ноҳияи Фархор, территорияи ноҳияи Ёбон. Дӯстони азиз, аз тарафҳои Файзобод, территорияи шаҳри Турсузода ҳам хона ҳастанд ва аз тарафҳои шаҳри Кӯлоб, аз тарафҳои Қумсангир ва аз дигар тарафҳо ҳам ҳаст. Дӯстони азиз, инчунин квартира ҳам ҳаст аз территорияи Душанбе ва аз шаҳри Бухтар ва аз дигар тарафҳо, ки нархҳои арзон кардем, мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. Ва курси имрӯза бошад 127 сомону 10 дирам. дӯстони азиз, лайкора мезанем ва наворро тамошо мекунем. марамат, рафтем ба навор. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки Аir Россия ба Тоҷикистон бор равон кунанд ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, ба шумо тавсия медиҳем. Грузоперевозка акаи Нозимам. Ака таҷрибаи чандсолаи кори дорам. бо рӯи шуморо аз территорияи Москва гирифта ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, дӯстони азиз, территорияи Файзобод, Рудакӣ, Ваҳдат, Бухтар, Колхозобод, Қумсангир, Кӯлоб, Московский ва Восе оварда мерасонам. Агар борои шумо 800 кило зиёд бошад, худашон омада мақсад ки бортона аяму ҷои зистон мегиранд. дӯстони азиз, аз номи канали мо салом расонед. 4 рақамҳои дастишонанд ки ҳар чораш кор мекунанд ва ҳар чорашда WhatsApp ҳам доранд. хоб, таҷрибаи чандсолаи кори дорам. бо метавонед ки шумо ҳамаи маълумотро оиди бор равон кардан, бор гирифтан метавонед ки аз ҳамин рақамҳо гиред. ака таҷрибаи чандсолаи кори дорад компания акаи Нозим. марамат, ба шумо тавсия метавонед ки занг занед, ҳамаи маълумотро гиред. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастанд. дӯстон, срочнаи қарор дорад дар ноҳияи Вахш, дар деҳаи Зархез, ҷамоати 20 солагӣ. дӯстон азиз, яъне ки ба номи пешина Ленинград ба Ғарам мегӯянд. ин хона дар ноҳияи Вахш дохил мешавад. дӯстони азиз, ноҳияи Вахш, деҳаи Зархез, ҷамоати 20 солагӣ, Ленинград ба Ғарам номи пешинааш. 8 сотиқ замин маслиҳат дорад, ки 5 дар хона кардагӣ ҳастад, ки 4 хонаш мегӯяд аз дарун ремонт дорад. 5 дар хонаи обшин, 4 дар хонаи ремонт дорад, 1 дар хонаш мегӯяд бе ремонт аст. дӯстони азиз, обуш мегӯяд доимӣ ҳастад, об мега дорад. дар наздикии хона мактаб, магазин, медпункт, масҷид ҳамааш наздик аст. дӯстони азиз, инчунин ҳуҷҷатҳои хона мега 100% ҳастанд ва хонаи навсох дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ. фақат ҳамин суратҳои берун шад, суратҳои дуруша рости гап рӯӣ накард, яъне ки хона мега ремонт дорад, тайёр аст. нархи хона 220 бо муомилаи худ. инчунин ҳуҷҷатҳои хона 100% ҳастанд, об дар пеши хона ҳастанд. хоб, ин ҳамин рақамҳои мегафони ҳисоб, ин рақамҳо ҳам кор мекунанд, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp ҳам илтимос мегӯяд, фақат харидори аниқ, беҳуда мегӯяд нороҳат накунед. касе ки мехарад бо муомилаи худро марамат занг занед. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастанд. дӯстон, срочнаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, пеши 10 Даврӯзаи Корвон. хоб, маҳаллаи Гулбута. дӯстони азиз, ҳамин хел маълумот нависиям. хоб, 2 сотиқ замин маслиҳат дорад, ки 2,5 дӯстон, қариб ки 3 сотиқа 2,5. хоб, 5 дар хона кардагӣ ҳастанд, ки бо обу судаи таъминай, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва дӯстони азиз дорад. хонаҳо мегӯяд ремонтош мега завонавӣ. дӯстони азиз, водопровод дӯстони азиз мега дорад. инчунин канализатсия пайваст аст. дӯстони азиз, хоб, хеле маълумотот. дӯстони азиз, то хонаро мегӯяд аз пеши бозор мегӯяд тақрибан мегӯяд 1 километр. дӯстони азиз, хеле бо ҳамаша худтон мепурсем. хоб, хонаҳо ҳамашон адени бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ва нархи хона мегӯяд 620 000 сомонӣ ҳастад, боз муомила мешавад ва инчунин ба мошинам алиш мешавад. болоиш дӯстони азиз, сумметед маслиҳат мекунем. касе ки мисол харидори аниқ ҳаста мега занг зада, ҳамаша фаҳмода метавем ва мақсад ки нашуд сумуш мегӯяд муомила мекунем. барои конкретна харидор муомилаи худро алишӣ ба мошин мешавад. марамат, дигар маълумотро дӯстони азиз гирем. ва ногуфта намонад, одамое ки хонаҳои фурӯшӣ дорен, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот хоҳем ки реклама кардан, дар рақамҳои болода 20 рӯй мо реклама фурӯшда мемонем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастанд. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод,
дар деҳаи ҷавононе ки бачадавак ҳамин хел деҳа ном доштаем. ноҳияи Файзобод дӯстони азиз, шаҳраки Файзобод деҳаи ҷавононе ки бачадавак ҳамин хел маълумот. 7 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду хона кардагӣ ҳастае ки якта коридор, як ҳаммом, як подвал дӯстони азиз дорад. хонаҳо якта шаримдодаша ремонт дорад дӯстони азиз. хоб бо ҳамаи шартҳои зиндагӣ ки дашхаи ҳуй ҳастае, пешхона навес дорад, хона бо тагаш подвала ва коридори калон дорад. хоб дастхарочро мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи ҳамагӣ 200 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила ва савдо мегӯяд мешавад. 200 бо кадоме ки маҳқул мекунам бо муомила дорад. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ, рақамҳои дастӣ ва рақамҳои ҳисабшон марамат занг занед. дӯстон аз одамое ки дар навори мо агар хонаи маъқуле ки наёфта бошед, дар комментари нависед ки аз куҷо ба шумо даркор ҳастем. мо дар видеои оянда гуфтагӯи шуморо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. лайк казед, ҳаволо то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастаи срочное қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар ҷамоати деҳоти Семиганҷ, деҳаи Диамонд. хеле маълумот наистиям. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 хона кардагӣ ҳастае ки бо калидораш, ошхона, баняш отдельни дӯстони азиз. хоб ҷои кухни отдельни дӯстони азиз, кладовка, ҳаммом, ошхона ва ҳоҷатхона дӯстони азиз дорад. хонаҳо ремонт кардагӣ. хоб гирдаш маҳкам. дастхарочро мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 420 000 сомонӣ. нархи хона аст бо муомила ва савдош мегӯяд дар назди хона. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ бошад, барои аниқта кардан дар рақамҳои поёмда занг занед, маълумотша гирем. мо хона, замин, квартира, мошин чизе ки боша мо реклама мекунем. марамат касе ки дорад дар рақамҳои 2020 боло буда роҳикна мо реклама мекунем. ва касоне ки дар навор хонаи маҳқулӣ ки наёфта бошен, нависед ки аз куҷо даркор ҳастед, мо аз фурӯшондаҳо ба шумо ҷудо пешкаш мекунем. мегзарем ва панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар 46 микрорайон дӯстони азиз. бо дигар шахтон пурсида мегирем. духонага квартира ҳастае ки дар сеюм мошина қарор дорад, 38 квадрати метра. боб сӯи таъмин ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос, хай ремонтшам миёнае барои зиндагӣ мешавад. дар 46 микрорайон дӯстони азиз, шаҳри Душанбе. нархи квартира мегӯяд 400 000 сомон ҳастае, боз мегӯяд муомила ва савдо дорад. дӯстони азиз, квартираро агар маълумоташа соҳибшон кам мондагӣ ҳастанд, шахсоне ки мехарем бо метавонем ки маълумотҳои пурраша аз соҳибшон гирем. квартира дар 46 та қарор дошта. марамат рақамҳои WhatsApp ва рақамҳои дастишон дар ҳамин номеро мехаред, марамат занг занед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, яъне ки хумсангир, деҳаи Навобод. хоб 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду хона кардагӣ ҳастае ки хонаи коробка временка, бе ремонт, бе пӯшондагӣ. хоб якта калидор дӯстони азиз дорад, наздикиашда мегӯяд мактаб, магазин ҳастае, свеча мегӯяд ҳаст мегзаронӣ ва обуш хариданӣ дӯстони азиз. хоб нархаш мегӯяд 90 000 сомон ҳастае, боз муомила ва савдо мегӯяд дорад. шахсоне ки мехарем дар рақамҳои поёмда занг занед. илтимос мегӯяд фақат конкретна харидори аниқ, беҳуда мегӯяд занг назанед дӯстони азиз. марамат касе ки маъқул аст метавонед занг занед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ҳозир маълумотҳое ки соҳибшон нависад менависем дӯстон, мегӯем, баъд бо худтон занг занем. квартира дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз. хоб ноҳияи Фирдавсӣ гуфтагӣ ҳастае, колхози Россия. мақсад ҳамин хел маълумотҳо нависида, рӯпарои поликлиника, бозорча, ҳамачи дар наздикида ҳамин хел маълумот нависида соҳибшон. духонага квартира ҳастае ки дар 4 мошина қарор дорад, 56 квадрати метра. хоб дӯстон азиз, 56 квадрати метра ремонт кардагӣ ҳастае. хоб наздашда мегӯяд, мақсад ки поликлиника, бозор, супермаркет, ҳамин хел чизҳо ҳастае, мактабам наздик дӯстони азиз. ҳай дигар маълумот шахтон мегирем. нархи квартира 480 000 сомонӣ ҳастае, бо муомила ва савдо доштае. оиди квартира шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ бошад, барои аниқта карданатон дар рақамҳои поёмда занг занед. ва одамое ки ҳамхари квартираҳои фурӯшӣ дорен, ягон хонаҳои заминӣ, ягон чизи фурӯшӣ, ягон чизи реклама мекардагӣ, мошин, ягон чизи дигар, маҳрамат дар рақамҳои болобуда 2020 WhatsApp, имо, Telegram рӯи ҳастаем. роҳи кунед, мо фурӯшда рекламада мегузорем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар ҷамоати деҳоти Заринкӯл дӯстони азиз. 9 сотиқ замин масоҳат ҳастае ки ду хона кардагӣ ҳастае ки бо об сӯи таъмин ҳастае. баня мегӯяд дурушт дӯстони азиз. хоб 9 сотиқай
3 сотиқш мегад боғ кардагия дӯстони азиз дар Заринкул шаҳри Бокулоб дӯстони азиз. Нархи хона 110 000 сомон аст бо муомила ва савдо дорад. کسی که اگه اگر نفهمیده باشد اگه معلومات ایلوگی خود اویدی خونه فهمیده رقمای پویمده زنگ زنیم. تو در خونه است یک تکیدار یک بانیا دوستانه در درو شاید دوستانه ازی بتونی با گلاونش ریختگی است. 9 زمین 308 میگه بوق است در زرینکول شهری کلوب. رقمای پویمده دوستانه ازی رقمای دستی رقمای واتساپ هم است. مرامت در کل باشه بتونید که زنگ زنید. میگذاریم بر نهم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی است دوستان سروچنه قرار دارد در شهر وحدت. пеши пажаркаи кӯҳна да гуфтага саи соҳибшон шаҳри ваҳдат пеши пажаркаи кӯҳна да. хоб дӯстон азиз духонага квартира ҳастае ки дар дуюм мушона қарор дорад 41 квадрати метра. боб све таъмин аст ҳоҷатхона ошхона бания кӯҳни термиз ва квартира мегӯяд бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад дӯстони азиз. бо ҳамаи чизи чораш ва вариантҳои лишӣ ба хонаи заминӣ мега мешавад. нархи квартира дӯстони азиз 335,000 сомонӣ аст боз муомила ва савдо дорад. оиди квартира ягон маълумот хоҳед ягон саволои зиёдӣ дар рақамҳои поёмда занг занед. одамое ки дар навор хонаи маъқулии квартираи маъқулӣ ки наёфта бошад наёфтад ки аз гирё дар кор аст мо дар видеои онда пешкаш мекунем ва одамое ки мисол ягон чизи фурӯш дорем дар рақамҳои WhatsApp сурат маълумот шуда кунем мо дар YouTube, Instagram, TikTok, Telegram реклама мемонем. میگذاریم با دهم خانه فروشی. خانه فروشی نازی حولگی است دوستان قرار دارد در شهر تورسون زوده. خب در دهه اولیموباد گفتگی است صاحبشون شهر تورسون زوده دهه اولیموباد دوستان عزیز یعنی اقمازور در بالای شیرکند همین خیلی نیستیم. دوستان عزیز 15 سوتیق زمین مسئول دارد که دو خانه کاروبار کردگی است که بلوش پوشانده بریمونت. خب نرخش میگد همگی 99,000 сомон аст бо ягон чи муомила мешавад. хоб акир достони азиз нашуд об суяча бо ҳамаша хатун ани қада гирем документош мега ҳастай бе ягон камбудӣ. хоб одамое ки мисол ягон оиди ами хона ягон маълумот мехоҳед ягон саволо илоги боша дар рақамҳои поёмда марама занг занед. тоқа суми холе гуфтага достони азиз муомилаи хуб дорад срочна марама. میگذاریم با 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохтар шаҳри Қурғон-Тепа дар Тец кӯчаи Борбад хонаи 53 бо дигар шартҳои худро мепурсем. духонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад 37 квадрати метра. боб све таъмин аст ҳоҷатхона ошхона бания кӯҳни термиз ва бо тамоми чизи чораш мегӯяд бо тамоми таҷҳизоти техникӣ мегӯяд фурӯхта мешавад. аз ҷиҳат кондитсионер термиз қолин кӯҳни мақсад кӯҳни гарнитуру телевизор ҳама чиzoш мегӯяд меса дар ремонт шава ремонти наст шаҳри бухта дар Тец дӯстон аз кӯчаи Борбад хонаи 53. нархи квартира мегӯяд 350,000 сомон аст ки боз мегӯяд муомила ва савдои хуб мегӯяд мешавад 350 бо муомила мешавад. шахсоне ки оиди квартира ягон маълумот хоҳед ягон саволо иловагӣ боша барои аниқтари кардани худатон дар рақамҳои поёмда занг занед маълумот гиред. хоҳиш мекунем ки дастгиритонро фаромӯш накунед лайкура занед ва навора то охираш тамошо кунед. میگذاریم با 12 خانه فروشی. خانه فروشی نازی حولگی است دوستان قرار دارد در ناحیه یوون در بالای پوچتا گفتگی است صاحبشون. 4 سوتیق زمین مسئول دارد که دو خانه کلان کردگی است که با آشخانه بانیا کوخنی کلیدور همش دوستان عزیز هست. خانه با مقصد پروژه های نام که گیدش محکم است با اینچنین حجتخانه بانیاش هم خیلی کلادوسی کندگی دوستان عزیز. یک خونه‌اش میگه ریموت میونه میگه کردگی هست خیلی بود از صورت میدونم هست نیسته وقتی آنی میکنیم مثلا خونه زمستون نه مثل لید نیو عدل ندیل نه اوبشین چند در خونه داره دوستان عزیز سویچ هم هسته. خونه دوستان عزیز خیلی سایستری نرخ خونه 350,000 سومون است با معامله و سودا دارد. اویدی خونه شما دوستان عزیز یگون معلومات خواهید اگر اون سوال ایلوگی داشته باشه فقط بتونید که زنگ زنید. دوستان عزیز اگر خریداری کانکرت اگر سریوز باشه میگه ارزان میگه التماس میگه بیهوده میگه ناراحت نکنید مرامت زنگ زنید. میگذاریم با 13 حوالی فروشی. حوالی فروشی است دوستان که با ورمینکوش قرار دارد در ناحیه فرخورد در طرف زاستاوی چهارم گفتگی است صاحبشون میخوام خدمت داشته طرف زاستاوی 14 8 سوتیق زمین مساحت دارد که یک دو در خانه دوستان عزیز فوندامنتش ریختگی است با سانکتی که دوانش تا آدمو زندگی دارن نرخش میگه 50,000 سومون 8 سوتیق زمین ورمینکه و نرخش میگه 50,000 سومون. اویدی حوالی این خانه یگون معلومات خوین یگون سوالو ایلوگی باشه برای انیقه کردنتون
дар рақамҳои поён дастатон занг занед, маълумотро худашон фаҳмонда метиҳам. ва касе ки ягон чизи фурӯшта роҳи рӯй кунед, калом мекунем. این بود نوار امروزی ما تا ویدیو انداختن زبونی